таърихи и ҳамия доктори зубной будай дар вақташ ҳамун дар Америка штати Калифорния. Ман солишта 100 тонн бояд биягомс истифода карда бибурорам. 3 квадрата дар ҳаминҷа партофтем. Таваккал партофтем, мешава намешава. Ана YouTube канали мо биягомс TJK номер 1. Худо хоҳад бидуроен ҳамин рӯз акаи Маъмурҷон ҳуй мекунам мета ҳамин чихел процесс рафтестай дар уҷа ҳам партофта рафтан мегирем. ҳамин телефон номерора мемона худо хоҳад акаи Маъмурҷон да метем телефон номерора мемона. Плакат дорем, плаката сурат мегирам мемона худо хоҳад. ҳамаша чизе ки ҳамин харид карданиен ё ҳамин кора карданиен тарсидестен мақсад. Ман ҳамун вақтишта кадамда тарсида будам. Тарсидестен занг бизанен консултатсия бепул. Нахаренам ай дига кас бихаренам занг бизанен консултатсия бепул. чихел консултатсия дар кораи метем, чӣ кор кадам дар кораи, чихел кадам дар кораи худо хоҳад ҳамаша мефаҳмонем. Ассалому алайкум мухлисони Маъмуразия. Акаи Маъмуразия хуш омадем ба тарафҳои мо. Ана мо ҳозир шуморо мехоҳем ки ячира бирасонем. ин видео барои биягомс мешава. биягомс чие? биягомс маҳсулоти табиӣ буда. ира ҳозир ҳамун мо ҳамун солҳои гузашта ҳамун Англия рафтем, ҳамусинро таҷриба кардем омадем. биягомс ин чизи табиӣ, ҳамун тарафҳои Европа селитра, мачавина и хеле чизора истифода намебара. Фақат чизҳои табиира истифода мебара. Чӣ гуфта савол бутем? биягомс ира кирмакҳои Калифорния. Фақат кирмакҳои Калифорния ҳозир мо ба фурӯш баровардестем. дар уҷа ҳаста ба одамо мебинам мегӯяд ки ин ҳамин кирмакҳои худмона кирмакҳои лойхӯрак. ин ако кирмакҳои лойхӯрак нест. ин кирмакҳои Калифорния. Фақат ай кирмакҳои Калифорния биягомс тайёр мешавад. Ана акаи Маъмурҷон ҳозир сар мекунем. мо ҳамин 3 квадрат гирифтем. 7 моҳ пеш буд. 7 моҳ пеш 3 квадрат гирифтем. ана ҳамун натиҷаи 7 квадрат ҳозир дар ҳамин ҷое ки мо истодагием ҳозир шуморо мо нишон метем. 47 квадрат дар ҳамин ҷо ҳастай. 47 квадрат. Болода бо қариб 100 квадрат дигаай. Боя 50 квадрат дига дар уҷаай. Ай 3 квадрат дар байни 3 моҳ бо дар уҷа биягомси тайёр дорем. ана бародаро анами видеора фақат видео ҳамин хеле як видеора тамошо кунем ки мардумда як фоидааш боша. ҳамун дар муҳоҷиратен дар ҳамунҷа мегарден ҳамин хеле видеора тамошо кунем ки фоидааш ба шумо бираста. мо ҳам ҳамин видеора ба ҳамон сабаб кардестем ки мақсад ҳамамонда фоида боша. як чи набоша як чизи интересни шумода мебироя ҳамура мекунед. ина ман ҳамира ай Узбекистон каналҳои Узбекистон ҳам хеле ҳамин соҳада тамошо мекардам остоста. ина ҳозир худам шукри худо кардестам. ина марҳамат ҳамаша ҳозир кирмакҳоро нишон метем, доруша нишон метем, 3 квадрат чанд қашид, баъд нишон метем, помидора шинондагием, бодринг шинондагием, баъд ҳамун Англия клубник овардагием. ана ҳамун клубникҳоро ҳам нишон метем. ҳамаша худо хоҳад худтон мебинен ба чашми худтон. ҳамаша чӣ мегӯяд? ҳамаша ҳамин хел реалӣ нишон метем мо. ана ин видеоро мо кардестем. ҳамин акаи Маъмурҷон омад ай раҳи дур. ба он чӣ накардестем ки мода фоида биёра ё кисамон пул шава. нея. мо ба он чӣ кардестем ки мақсад фоидамон ҳамин мардумда бираса. барои ҳамун мехоҳед ки як бизнес кунен дар Тоҷикистон ё дар ягон ҷо ҳамин хеле видеора тамошо кунен. анде мода лайк намоненам ҳамин хеле видеора тамошо кунен. ягон бародаратонро роӣ кунен, поделиться кунен, подписаться кунен. мақсад ай ҳамин бизнесҳо бохабар бошен. ина мо шукри худо дар Англия дидем, Узбекистонда дидем, овардем дар Тоҷикистон кардем. ина ҳозир ҳамаша чишмдоғатӣ мебинен. як хело мегӯяд ки ин ҳамаш дурӯғай, ҳамин пору ҳамаш як хел порувай. не яко ҳамаш як хел пору нест. ин кирмакҳое ки Калифорния дора дар ягон ҷонзоти дига нест дар ин рӯи дунё. ин худованд ҳамин хел офаридагия ира ки имина поруи ҳамин витаминҳое ки ҳамин растанида тамоми растанида ӯ фарқ надора. ту лимонкори, ту пахтакори, ту тарбузкори фарқ надора. тамоми растанида фоида дора. ин ҳамин ай таҷриба гузаштагиай, таҷриба кардагием. мардуми ҳамун Европа таҷриба кардагия ки ҳамо ай мо 100-200 сол пеш ҳамо кардестай. шукри худо мо ҳам ай ҳамо дида омада дар ҳаминҷа кардестем. барои ҳамун бародаро
саломат бошен. Ина ҳозир аялав ҳамаша акай маъмурҷон ай боло мегзарем, ай киҷо сар кардем. Ҳозир нишон метем 3 квадрат дар киҷо буд. Баъди ӯ дар киҷо мо тақсим кардем. ҳозир натиҷаш чӣ хел шидагияй. ҳамаша аялав нишон метем. иншааллоҳ бародаро бо ҳами дар Москва мегарден. ҳаракат кинен я бизнес кинен. ҳаракат кинен я бизнес кинен. Иам я бизнеси хуба. И оянда дорад. Агар ҳами ҳозир мо ноҳияи вахшта истодагием. Ана ҷамоати Машъалда. Агар ҳами ҷамоати Машъал ҳама ҳами чанд хона ки дошта боша ҳама бикуна, я райони худмона таъмин карда наметонем. барое ки беҳад чизи зарур, беҳад чизи даркорӣ ай. Ай чизои химикӣ биброен акаҷоно, дига ҳами помидора силитера мачави наметем, и ҷои тарифш нест. ҳамура бо пага саҳарӣ мехезӣ, мекани бачата метӣ. Ана ӯ зарарша мо фикр намекунем. Барои ҳама кора ай дасти худмон меоя, ҳаму силитера мачави ай химия биброем, ҳанамира кунем. Саломат бошед. Ина ҳозир бо аялав нишон додана сар мекунем. Акай маъмурҷон, ана акай маъмурҷон, ина ҳозир ки мо дар ҷои истодагимон ҳами 3 квадрата мо ай Узбекистон заказ кардем, овард. Ана дар ҳамиҷа пору буд. Қариби я мошин. Қариби я мошин аки квадратша ма примерно намедонам чанқа я мошин пору дар хона буд. Худам дар Англия будам вақти заказ кардагим да. Анаму натиҷаи 3 квадрате ки мо ай Узбекистон гирифтем. ҳозир ба шумо нишон метем. Чанқа шид байни 7 мода. Шумо ҳисоб кунед. Байни 7 мода чанқа мо ҳозир фоида кардестем. Ай 3 квадрати ҳами кирмакои лоихраки Калифорния. И кирмакои лоихраки Калифорния ҳозир мегӯем ки ай киҷо биромад, чӣ хел шид, ай киҷо шумо ҳамира ёфтен, мақсад тариқша мо шумо да гап мезанем. ҳаму доктор ай раҳ гузаштан мегира, я одам ҳами я чира ҷамъ мекунад, ҳами растаниё додан мегира. Баъд мепурса и чи ай мега, мега ки ай ҳами кирмако биромадаги я чизае ки мега ҳами растаниё да фоида кардестай мега. И доктор мегира, ира лаборатория роӣ мекуна, мебинанд ки тамоми витаминое ки ҳами растанида даркорай, ҳами кирмак поруи ҳами кирмак да будай ҳаму чиз. И ҳаму солҳои пеш. И Узбекистонда соли 97 даромадаги я якум бор Узбекистонда. Ҳоли худмонда нав даромадаистем. И чизо нав фаҳмидаистем. Ана ира ҳаму доктор мегира, худаш парвариш мекуна, худаш фермаи калон ҳуй мекуна. Ай ҳаму омада ина ҳами рӯз шукри худо мода расид. Мо ҳамира не толка дар штати Калифорния, дар тамоми Узбекистону, Тоҷикистону, дар ҳаму Европа, дар ҳама ҷо ира ай эксперимент гузарондагиай медонанд фоида дора, барои ҳаму кадестай. Мо дар Англия будем, акай маъмурҷон, дар 1 гектар 5 тонна ай ҳами мета биягомус. Дар 1 гектар зимин 5 тонна натия ӯ ягон чӣ намекора. ҳозир барои ҳами бо мардум нага ки ту Англияра шинавидагӣ, ай пеши худ гап заdeси, суратша миёрум, чира визае ки Англия рафтагим, акай маъмурҷон, сурат мегир, я лавакшта мемонӣ, шуби мардум бина. Ё канали худтонда монем. Ё канали худ, ё не канали шумода мемонем ки шуби мардум бина ки буга ки о на самом деле рафтай. Ана акай маъмурҷон исра бигирен. Нигоҳ кунен. Ай ҳами лав сар кардагиҳоз одамо мега ки чиқир биканен, и хеле кунен. Ягон чи даркор нест. Ина дидесен ҳавли, таи дарахт. Ина 3 квадрат. Акай маъмурҷон ароба истодагӣ, инами хеле рост партофтем. Ина ҳозир чӣ хел дидестен иҷа полни кирмакай то охира, то ӯ лава акай маъмурҷон. Ана ки биёрем кирмакшо нишон битем. Ина акай маъмурҷон ҳамун кирмакое ки мо мегием, ина дидестен? Ина акай маъмурҷон. Инаи ҳамаш анаму кирмакое ки Калифорния. Ина ё тухмоша дидестен? Ҳоли уқа нашидай, мо шукри худо ина коркардаш хубай. И камтар ов намераса ҳозир. Ака ҳамин рӯз бояд ов мазадем, акай маъмурҷон меоя гуфта ов назадем. Ина ҳа дидестена? Ина ҳамаш инамҷа пирри ҳозир кирмакай. Ира ба қариби партофтем, квадратша зиёд кардем. И ҳозир да иҷа квадрат бисёрай, ана чиё кирмако камтаракай. Барое ки мо ҳаму чанқай шид ай 3 квадрат мо гирифтем, да нигоҳ кунед чанд ҷода тақсим кардем. 1 да ӯ поён 2, ина иҷа 3, унау дурундам акай маъмурҷон ҳаста ё дуруни чида. Мо мардума чира нишон додаем акай маъмурҷон? Нигоҳ кунед. Ягон чи нест гирдишта. Ҳамин хел поруа партофтем 25 сантиметр боло.
кирмакора дар дурун партофтем, кирмако кор кардестай. Беҳад зур кор кардестай. Ҳама тарафа дидестем. У тарафша гирифтем, семенблок кардем, уҷара семенблок кардем. Мардум мегӯяд ки чӣ хеле ҷо дар кораи бетон зиминима, бетонаи зиминима и хеле фарқ надорад ки чӣ хеле ки ҷо дорем, дар лӯбои ҷо ин мешавад. Дар лӯбои ҷои ҳавлитон мешавад. Ина дидестем. Я тараф шӯя, я тарафш маҳкам гирифтем, ҳама ҷошро маҳкам кардем. Ҳозир бо нишон метем, дар дуруни полни ҳама тарафш деволай уҷара нишон метем. Уҷадам ҳамун тақсим кардагем, уҷадам ҳамин тухмош беҳад бисёрай, коркуниш беҳад хуб. Анаки дар байни 7 моҳ шумо ҳисоб кунед ки ин қаҷода кирмак шид, тайёр шидеста акаи Маъмурҷон, як моҳ пас худо хоҳад ҳамаи ҳамира ҷамъ мекунам ман. Бо 10 баробар ҳамин чиз зиёд мешавад. Шумо ҳисоб кардан бигиред. Ина акаи Маъмурҷон, ина ирам бигиред. Ин доруша, инами ай 05 гузаштагӣ биягомсай. Ина марҳамат тамошо кунед. Ай сеткаи 05 гузаштагӣ биягомси тайёре ки анаму 3 квадрат дар байни 7 моҳ ира коркард кардагия. Ина акаи Маъмурҷон, ина ай лавош, ай ҳама ҷош бигиред, шутоби ина акаи Маъмурҷон дидесен. Инами ҳама бародарода ами ина биягомс, анами биягомсай. Ана ҳами ай доруи силитира, мачавина, тамоме ки ами химия ҳастай, ай ҳамашта бақвата якумш. Диюмш ҳосилнокира ай 5 то 15% зиёд мекунад. Ира овқати алдараш карданам додан мумкина, худшам додан мумкина. Ҳозир бо нишон метем, ай Англия клубник овардем, ҳамида шинондем. Помидорора фақат холи ҳамида шинондестем. Мо бозор бировардестем, мегӯяд ки ира хок хушнакинӣ намешава, месӯзона. И ягон кор намекуна. Ҳами бигирен, дар дуруни ҳами бишинонен, дар дуруни ҳами акаи Маъмурҷон я бигирен. Ина нигоҳ кунед. Алафо дажи дар дуруни ҳами биромадеста майда, ҳамун чизе ки ҳастай, нигоҳ кунед. Алафо дажи мебура. И ягон чиза намесӯзона. И тамоми ҳамун витамине ки ҳами растанӣ дар корай, дар ҳами ҳаст. Ира ки ҳами одамизод чира бировардеста, ҳами химикатора бировардеста, сарш ҳамида раста. И худованд ира ку худованд ҳамира офаридай. Худованд ира офаридагия ки барои ҳамин чиз. Бечора дурун дуромада рафта наметавонад акаи Маъмурҷон. Берун рафта наметавонад, фақат дуруни порудай. И фақат дуруни ҳами фақат пору мехӯрад, тамом. Ана ҳозир акаи Маъмурҷон дуруна мебарем, дуруна нишон метем. Ана акаи Маъмурҷон, ина иҷара нишон доданем, нигоҳ кунед. Ина сино ҳама чӣ ҳастай, мақсад ҳамун камтарак ҷо ёфтем ҳамиҷада. Ҳами бекор хобида буд, мо гуфтем ки ҳами бекор наиста. Гирифтем, порро дар ҳамиҷа партофтем. Дар ҳамиҷа ҳам кирмакро партофтем буд, дар ҳамиҷа ҳам коркард кардестай. Ина гирдаш ҳама ҷош девол, болош маҳкам, ина чиёқатӣ. Бо дар иҷа акаи Маъмур. Ҳамин қадр хубишай ки беҳад хеле тухмониш бисёрай. Чем ай уҷоро дидем, болоша чӣ қадри маҳкам кардем, ҳозир барои шумо ҳӯй кардагем. Вообще уҷа болош маҳкам буд ҳама ҷо. А иҷа болош маҳкам набуд. И фақат ҳӯй буд. Ҳозир мо шуморо чӣ мекунем? Нишон метем дурунша. Чӣ хел дар иҷа коркард кардестай. Дар иҷа кирмак камам боша, тухмош ганда бисёрай. акаи Маъмурҷон нигоҳ кунед. Ина ҳамиҳоро дидестена, ина нигоҳ кунед. И беҳад бисёр ира бинед. Ина дар як ҷо 3 та 4 та ина дидестена. Ина ҳами видеода ина дидестена. 2 та 3 та. Ина иминой да ҳами ки болош ҳуяй, ягон чӣ партофтагӣ нестем. Беҳад тухмиш бисёрай. Мо ира иқаша гирифтем, дар ӯ поён партофтем. Ира бинед, барое ки тухма бисёр кардан дидестена. Беҳад тухмош ира бинед, ира. Ҳамаш инаи ҳамаш тухмай. Ҷое ки болош ҳуяй. Ҷое ки болош ҳуяй, тухмониш беҳад зур шидестай. Ина нигоҳ кунед акаи Маъмурҷон, ина. Ҳамаи ҳами тухмай. Мо ягон чи дабавка ина ҳа нигоҳ дидестена. Ина ҳамаи ҳами тухмай. Дар камера чӣ хел меояд акаи Маъмурҷон намедонуму. И хел агар чишм қати бинем бародаро, худо хоҳад акаи Маъмурҷон баъди 3 моҳ ина ана иш вақти тухмонияй. Нами ҳардаш ҳозир ҳуй мекуна якдигарша, тухмонира сар мекуна. Ина бо тухтон дидем. Инами ҳамаш нами зардако ки дидесте, нами ҳамаш тухмай ака. Ина
ҳамаи ҳами тухмай. Ана акай Маъмурҷон худат фикр ки мо ай Узбекистон то хонара 3000 сомонӣ квадратш ғалтид мода. 3000 сомонӣ. Як квадратш 3000 сомонӣ ғалтид. Мо натарсидем, мо гирифтем. Но тарсида гирифтем ки мақсад барем ҳами мардумда нишон битем. Ина овардем, худтон фикр кунед. Чанд квадрат чӣ? Ҳамун 3 квадрат. Ана худо хоҳад баъди як моҳ ай ҳамиҷа ма камиш 200 қопча биягомус мегирам. 200 қопча биягомус. Плюс у ҳозир да уҷа 100 обшия 400-500 квадрат мада кирмак тайёр мешавад. Як сол агар ма ҳамира бикунам, як сол. Акай Маъмурҷон, ана и видеора барои чӣ кадесем? Бо як бор дига мегӯм, бародарони азиз, ҳами видеора мо барои ҳамун кадесем ки ма қатъи акай Маъмурҷонда и видео $1 млн намеёрад. Агар $1 млн меовард, мо миллионер мешидем давно. Мо ҳамира кадесем ки кам таракам боша, раҳмат падари модари ҳами инсонда ки ҳами хеле раҳи дур омад, ҳами чизора сиёмка мекунад, шумода мепартояд, шумо бинен, мақсад ячи бигирен. ҳамун мусофирида мегарден, ясм дустм кор мекунен, ясмша хона рӯй кунен, ясмша пасандоз кунен, охир оқибат як кор кунен ки мақсад пагае ки касал шиден я чӣ шиден, мақсад ая ҷо даромад боша. Раҳмат ҳами мардакта ҳамиқа нигоҳ кунен, барои шумо ҳами корро кадестай, барои ҳамун класс ай шумо ҳичи намерава. Як класс подписатсия кунен, падилитсия кунен, ҳам ака дори, додар дори, амаки дори, хеш ҳамашта падилитсия ки бугӯ ки э бародар ҳамира як бор бин бугӯ. Яке фоидааш мераса, як рӯз мола сиёмка кадеста, як рӯз ира, як рӯз як деҳқонии дигара, ячш набоша, ячш дада туғри мегира, як кор мекунӣ пеши падару модарта, пеши зани гулакота, ҳамун бизнеса када пеш рафтан мегирем. Ия мо ҳам Россия рафтем, дар тамоми дар Турсия рафтем, Англия рафтем, ҳама ҷо рафтем, кор кардем, не ки ососа исшам дидем. Раҳмат бародаро, акай Маъмурҷон хушомадем як бори дига. Ана ҳозир мебарем клубникое ки ай Англия омадагия нишон метем акай Маъмурҷон. Баъд чира нишон метем? Помидорое ки да ҳами фақат биягомса шинодагем, ягон на қимкуш кардем, на ягон чӣ, фақат биягом гирифтем, да биягомс партофтем, чӣ хел шидагия, ҳозир худтон бо мебинед. Ана бародаро, ҳозир мо шуморо як чиз дигара нишон метем. Акай Маъмурҷон, нигоҳ кунед. Мо ҳами хел расчёт гирифтагим. Ҳами парника дидестен ҳамата? Ай ҳами рости парник, ай ҳами рости парник. Ана ҳами хел туғри и тарафш биягомса акай Маъмурҷон. У тарафш картошка бе биягомс. Худо хоҳад бо миёӣ нишон мети бачаҳода. Ана нигоҳ кунед. Ҳамаш да як рӯз ҳамира, ҳамаша да як рӯз коридем, як хел меҳнат кардем, ҳамаша як чӣ. Ана акай Маъмурҷон нигоҳ кунед. Ина уже картошка иҷа биромада. Дидестен? Ина картошка ки ина рости ҳамида нигоҳ кунед. Последний ҷӯякмон ана ҳами буд. Ина уже картошкаи мо биромада. Ана и тарафора нигоҳ кунед, вообще картошка нест. Дидестен? Уже эффект да ҳами ҷа ҳаст. Оли худо хоҳад и калон шава, меёен ай сарака ҳамаша нишон медиҳад. Ҳами гап аётон набурояд. Ай ҳами рости парник, ҳо, ай ҳами рости парник, ин ҳами биромадаги охирон ҷӯяки мо ай. Ана ҳами хел рост бигире. Ана ҳами рост, ин ҳами охирон ҷӯяки мо ай ки да биягомс ай. И тарафш бе биягомс. Оли ҳамаи ҳами мебирояд, худо хоҳад меояд акай Маъмурҷон бо ай ҳамаш нишон метӣ. Ина нигоҳ кунед акай Маъмурҷон. Ай ҷам биромадай. Уже эффект ҳаст, биромадест. Ҷое ки ина бигирен ҳамаш ҳами чӣ бинед? Дидестен ин лав поле рафтаги кам-кам биромадаги ай. Ана акай Маъмурҷон ҳоли и ҳамаш бибирояд, меояд нишон метӣ. Ана ки чира гуфтем? Клубникора акай Маъмурҷон. Ина нигоҳ кунед. Ин ҳами клубникора ай илав то улава и типа матишник овардагием мо, ай и чӣ мегирем? Ина хели бастаги ай нигоҳ кунед акай Маъмурҷон. Ина хели бастаги ай иёро ҳоли мо меканем. Ина хели меканем, мепартоем. Барои ки мора и қад бидавона, мода и дар кора. И ҳосилиш дар кор нест. Ана ҳамира мо ай Англия овардем, ҳами биягомста шинондем. Ана биягомста шинондем, нигоҳ кунед ҳозир сеюми марта, чорюми марта. Ина ҳосил додестай. Да ягон ҷо клубник ҳосил намета, ина и ҳосил додеста. Ай ҳозира да болош пухтагиёш буд, гирифтем, кандем, партофтем. Мода барои ки чиш дар кора. Дарахтиш калон шавад. О, ҳами худаш қад бидавона, ай худаш бо мо чӣ бигирем? Чӣ мегам? Навдаша бигирем, да дигар ҷо бишинонем. Барои ҳама иёра мо чиёша кандес. Ана помидорро нишон метем акай Маъмурҷон. Ана бародаро тамошо кунед.
ана и помидорора ин акай мамурҷон барои эксперимент мо мегирем нишон метем бачаҳода ки шутоби ҳамаш қой давӣ шавад. ина чӣ хеле ки дидестем фақат биягон мисли холи ягон чи дар иҷа нест, на қимай на чи ҳаму болое ки болода нишон додем мо шумо. ин даже кирмакош ҳаста акай мамурҷон дидестем ина кирмакош даже дар дурунуш ҳаста ина фақат биягон миста кадагием нигоҳ кунед помидоро чӣ хел сияҳиша нишон метен. ина ягон дору додаги нестем, фақат об додагием тамом. ина акай мамурҷон инаи дурунодам кирмако гашта истабуд озир вошам нишон метем. ина акай мамурҷон нишон метем ина кирмако ҳоли ҳами дуруни биягон миста ҳаста. ина сирхак ина ҳамиё кирма ина бародаро ана ҳами ҳози ҳамун мебарем. ҳама савол метам мегӯяд ки ин месӯзона и хел мекуна. ина тамошо кунед и ради эксперимент кардагем мо ягон хели бигӯем ки ягон гектар намекунем не. аввал худ мо кадестем фоидаша дидестем баъд мардумда ҳамира тавсия додестем. ана акай мамурҷон камтар боло мебуроем. ана нигоҳ ка акай мамурҷон ана иҷа ина нигоҳ кунед ҳами донаи чира гирифтем бодринга ина дидестена ин ҳами лав полин бодринга ҳами бодринга гирифтем донаш аввал биягомс ина таш биягомса ина дидестен ҳами биягомс гирифтем ина ҳамаш биягомса дар биягомс ҳамки партофта буромадем. ина нигоҳ кунед фекша ҳоли худохоҳад ира ҳамаша бо миёем калоншавиш ҳамаша у тарафро нав шунондагием ҳоли буромадагӣ нест нав шунондагием. ина клубникои болора бигир ина чиёша кандем нигоҳ кунед хел калон шурӯ шидагиай болош. ина акай мамурҷон ҳами бачаҳода нишон дем нигоҳ кунед ина уже ина ёро ҳамаша мо меканем. агар и пухтагӣ буд уже ма гуфтаистем ира ҳамин ниҳолша мегирем барои ниҳолш ҳама ира мо меканем. ин ҳами клубнико ай англия омадаги клубникои дар биягомус шидеста ягон намуди хели добавка химия ягон чи надодестем. дидестем сип сия чӣ хел шурӯъ калон шидеста ягон намуди химия додаги нестем. акай мамурҷон ина ҳама ҷоро хай диден худтон ифекша худо хоҳад бо анамо картошка аёто набуроя бародаро картошкара нишон метем. биягомус хати чӣ хел шид бе биягомус чӣ хел шид ифекша дар уҷа мебинем баъд дар помидоро мебинем худо хоҳад бо дар у дигар ҷо дигар чизора додагем ҳамаша нишон метем худо хоҳад. акай мамурҷон як бор дигар хуш омадем худо хоҳад ҳама ифекша дидем бо мием камера мекунем бародаро саломат бошед.